ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. ютуби тоҷик ҳозир ҳами таги санга бардоред, блогер, ҳами ҳама блогер шудаги инстаграм, ютуб як чизое ки маънию мазмун надоранд дар ютуб ҷо мекунанд. фалони занаша қапидааст ютубо мондагӣ, фалони чикор кардааст атфе чапак. ҳамин ранши мақсад вақтҳои пеш блогер якта дута сета буд, ҳамунҷоям бо атфе чапак буд. сиравно ҳамин ютуби тоҷикӣ одат кардаги тамошобиноям бо ҳамин атфета нағз мебинанд, ҳамун атфета лайк мемонанд, якдигара бовар кунед. ҳамин гуфте як диловар сафаров аст ки ҳамин як қошуқте як чӯбакте ҳамин кофта шинанд якдигараша. биёед ҳамин якдигара наковем, як наворое ки мисол ба фоидаи мардум бошад, ба фоидаи ҳамватанон бошад карда бошем. ногуфта намонад, бародарои азиз, номраи ман дар зери навор мешавад барои бародарои Екатеринбург, касое ки серьёзна ҳастанд, серьёзна коркун ҳастанд. номраи ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастам. кор барои 30 нафар одамои коркун лозим. гуфтамонам ки вақтави ҳаст аз шаҳри Екатеринбург дуртар реж ва питсфабрика, ҷои хоб бепул, смена 1700 то 2000 агар нақс кор кардед. дигар коррое бо аз ватсап нависед, подробно гуфта метиҳам. ногуфта мона билетҳои арзонам ҳаст барои ҳамватанон ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад арзонтар хизмат карда бошем. далши дар бораи чӣ гуфтанӣ будам ки фақат якдигара атфе чапак як айби як бародара ёфта дар публика бароварда шарманда карданд. изои банди муъмин ҳаром аст мегӯям. бародари азиз, аллоҳи меҳрубон, гуноҳҳои чӣ қадр гуноҳ дорем. фикр мекунед ман гуноҳ надорам, фикр мекунед шумо блогере ки таб тоза ҳастану бароварда айби як бародара рӯйкушод мекунанд, мақсад мардум ба публикатсия мекунанд, нишон метиҳанд ки фалончи чӣ кор кардааст, фалончи ин кора кардааст. фикр мекунед ки ҳамонҳо гуноҳ надоранд. одамои бегуноҳ фақат фариштаҳо ҳастанд, пайғамбаронамон буданд. мо бандо пургуноҳ ҳастем. аллоҳ бахшоянда ва меҳрубон аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим аст. бародари азиз, ман мулло нестам, домулло нестам, барои шумо мақсад амри маъруф карданиам нестам. шумо ин гапҳо, ин суханҳои аз ман хубтар медонед. ман гуфтани онам ки ҳамин атфе чапака поддержка накунед, лайк намонед, дастгирӣ накунед. ҳамин мо 3 сол мешавад фаъолияти корӣ дорем дар ютуб. бе атфе чапак на 15000 подписчик дорем, бо ҳамонҷоам просмотр надорад. барои чӣ ки наворои хуб, наворои фоидаовар просмотр намегирад. ягон навори фоҳишагӣ бошад, навори ягон лучак бошад, ягон рақсу чӣ бошад, лайк мегирад. атфе чапак бошад, лайк мегирад, поддержка мекунанд, подписатсия мекунанд. як ба ном муллоҳо ҳастанд, ҳар рӯз атфе чапак мекунанд. подписчикоше мебинед аз 40000 гузашта рафтагӣ. не ки минат нашавад, ҳамин канали мо аз аввал нигоҳ кунед. мо вақтҳои карантин минат нашавад блогер шуда будем, ҳамун чӣ худ барои мардум волонтёр будем, ёрдам мекардем, кӯмак мекардем, минат нашавад. ҳозир ҳамин таги санга бардори блогер атфе чапак ҳамахелин. гапа зиёд намекунам бародарои азиз. занги шуморо интизор ҳастам. кор барои бародарои шаҳри Екатеринбург, бародарои серьёзни, мақсад падвадид намекардагӣ. баъд занҳое ки мақсад кор мекунанд ва ём падвадид намекунанд, кор меёвем барои 2 кас 3 кас то 10 нафар, барои хоҳаро, модаро. дӯстои азиз, боқӣ дар амони аллоҳ бошед. худатонро эҳтиёт кунед. догӯи ватан модар бошед. ассалому алайкум. дар фикри якдигар будан ин пештарӣ аст. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. ассалому алайкум.